як изҳороту 4 санади ҳамкорӣ натиҷаи нишасти сарони кишварҳои Осиёи марказӣ дар Душанбе буд. Дар изҳороти муштарак гуфта шуд, баҳсу ихтилофҳоро аз роҳи сиёсӣ ҳал мекунанд, Созмони Милали Муттаҳидро ба ҳайси як ниҳоди ҷаҳоние ки нақши меҳварӣ дар суботи байнулмилалӣ дорад, эътироф мекунанд. Ин нуктаҳоро Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон, пас аз анҷоми нишасти сарони кишварҳои минтақа дар ҳузури хабарнигорон баён кард. В контексте рассмотрения проблематики безопасности главы государств заявили, что дар заминаи амният, мутақобила бо терроризму, экстремизм, қочоқи маводи мухаддир ва чолишҳои дигар дар меҳвари ҳамкориҳои минтақа қарор хоҳад дошт. Дар робита ба Афғонистон гуфтанд, мо тарафдори кишвари мустақилу воҳид ва сулҳомез ҳастем. Тарафдори як ҳукумати фарогири миллӣ бо ҳузури ҳамаи қавму миллатҳои сокинони он ҳастем. этнических, конфессиональных и политических групп афганского общества. сарони кишварҳои Осиёи марказӣ дар нишасти машваратӣ ба тавсияи равобити тиҷорӣ ва сармоягузорӣ таъкид карданд. Дар нишаст гуфта шуд, бояд таваҷҷӯҳ ба рушди саноат, таҳкими ҳамкориҳои минтақавӣ, фарҳангиву башарӣ ва эҳтиром ба арзишҳову расму оинҳои ҳамдигар ҷиддӣ бошад. Сарони кишварҳо ҳамчунин дар нишасти машваратӣ чанд санади муҳимеро ба тасвиб расонданд, аз ҷумла интиқоли молу коло тавассути роҳҳои заминӣ миёни кишварҳои минтақа муҳим дониста шуд. Этим соглашением будут обеспечены условия для бо ин созишнома самтҳои сиёсати ҷавонон низомнома дар бораи шӯрои ҳамоҳангсозони миллӣ ки фаъолият ва тасмимҳои нишасти машваратиро мониторинг мекунанд. нақшаи роҳ барои солҳои 2023-2025 дар заминаи саломатии мардум дар ҳамкорӣ бо Созмони ҷаҳонии тандурустӣ аз ҷумлаи 4 санад буд. дорожная карта, поддержку здоровья и благополучия в Центральной Азии на 2022-2025 годы. дар заминаи ҳамоиши сарони кишварҳои минтақа чанд нишасту мулоқотҳои дигар низ баргузор шуд. Раҳбарони 5 кишвар ва Озарбойҷон рӯзи 14 сентябр дар Душанбе дар нишасти панҷуми машваратӣ иштирок карданд. Илҳом Алиев, раиси ҷумҳури Озарбойҷон ва Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов, раиси ҷумҳури собиқи Туркманистон, меҳмони фахрии нишаст буданд. Ба Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов нишони фахрии сарони кишварҳои Осиёи марказӣ тақдим шуд.